Спилеста ефира масад фойза. Салом алейкум, салом алейкум. Кубуд ро бе ефири мана часпилеста. Баха дарои кинен ҷавоб та ки эфирро қабул куна барои ки ай сабабе ки вақте эфир мекунам занг мезананд мепартоям. мутаассифона бо телефон переадресатсия да телеграмда зангам задам. Тамом. хоб тамом добавить чидоз добавить мешава ва бародарҷоно узри бисёр бахшиш брат. зангам задан рости гап ба ҷои бикишам ҷиқ дидам ки дига аккаунт омад. ҳеҷ гап не. беҳрузҷон, саволи асосӣ ман медонӣ чунин аст. бо сардории ва дар кучо Абдурозик тамрини худро давом рости гап ҳози қатъи додари хидам машкаесай додари мак ҷудаистай брат. ва қатъи муин маслиҳат ки муин хичам чи бояд бипара брат 15 бой дора ва зали динамида иншоалло қатъи муин брат. ҳамин чира рӯзу чизлоро аниқ мекунам баъд бигем тренировочный лагерша сар мекунем. машааллоҳ. муин қатъи гап загем мақсад тайёрш мекунам ва ягон спарринг партнёрои чени хиза 16-17 килоара миёрем ғамш додан мегирем. фаҳмидӣ брат? агар аниқ шавад беҳтарин. баъд Абдурозик ягон хел духтур мегзара, ягон хел чӣ мегӯянд ша ба тарзи брат мо рости гап недавна мо бояд ира лечение мекардем. гуфтем яки гармони рост чи ҳисобай рости гап гармони рости ё 0% фаҳмидӣ брат? гармони рост ё 0% атак организмшон 100% на коғаздош да даст. ман рости гап Абдурозик да даверенес дорум. ҳама ҳисош 100% организмшам 100% ягон дард надора, ягон ҳамаш 100% бошим. фулай. Абдурозик полни фулай. машааллоҳ. пешакӣ мегзарамеш барои ки ира ай духтур мо пасанд мегзаронем так как и фарзанди бигем як мо да амонат айда фарзанди дига касай да дасти мо амонат ва саломатии мо да беҳад муҳим. фаҳмо берӯҷон. ва 5 рӯз пас Тамаев пеши Ҳазбулла мерава бигем уна Хасбик мегӯяд да и ами хелайда ами ма хиёл кардам ки мо монто камхелем ки ам хеле буда да переписка дига гапая даоҷа мегӯяд ки ма мебурам михели мекунам а так оташ наемона шайхонашон бубурая. фаҳмидӣ? проблема ҳамиае ки мо амоз метонем. ма амоз мегӯям ки ман қатъи кон дорам мебурам як ба як не ки отам наемонам бубурам. баъд як саволи дига пайдо шуд. ту гуфтӣ ки дархости маблағ гонорара ва ё пурсидестиян, дуруст? 1 миллион. ҳамин гонорара ҳамин спонсор якҷо пайдо мешавад ё ки спонсорои ӯ айвал спонсорои худмон ай худмонай? не, иҷа бародарои тоҷикам баромадаистанд. мақсад мо как никто намерем. моам мерем аэропорта 222 қатъи мегиранд он 20 қатъи мегиранд он ози мо ба ду шиво партофтагием. гуфтагием ки гӯш кунед ӯ спонсор ёфтан гонорар ёфтан и проблемаи шимоай. шумо моро даъват мекунед мо мием одамчатона мезанем мерем душанбе а так спонсор ёфтани да гардани ӯ ай бародар. фаҳмидӣ? ва тоҷикои худмонам баромадааст ки мо организоват кунем, мо ташкилиш кунем. фаҳмидӣ брат? мо яъне ки ҳамин гонорар меёвана. баъди ҷа ози Мансур Нигматов баромадаст ки намедонам ки гуфташа мега 1 миллион Ҳазбулла да метем 1 миллион Абдурозик да то што ҳамин бой нашава
мо гуфтем бе проблема бо агари хе бебои сумон бутан чӣ баки не намебурем. ҳатто агар духтуро ҳар душта гӯянд мумкина марҳамат бироянд як хуозмоӣ кунанд. Ура ман намедонам наки ида любой чи мумкина брат. Любой чи ами веси хидишда мумкина ша. Ами ранги май просто майдаки беришш тамом. фаҳмо. Беҳрӯзҷон охирон савол метим та сурудҳои наву тару тоза ба наздикӣ интизор шавем, барое ки ман бисёр мухлиси ту ҳастам, гӯш мекунам шеърота мана ниҳоят маҳқула шеърот. Зинда бошӣ брат, ака ин ами бигем ами санъат и чиз ма да хоб бияй ма рост гап ганда шум мебинам гап байни худмон ами санъат ами сура ака ма фақат мегум да интервюмо ма чикорае ба ма ака ами и сус ягон кучада кучаги мо хед вижухой хидмон надорем ва наки санъат худаш беҳтарин чизай ба чӣ хотир ки я чхеле ки отай мара аввал мегуфтанд ки и мара мегуфтанд ки и бачаи фалонияй ҳозир отай мара дар любой ҷо бинанд меган отай баронай ва и барои мара я фахрай ва иншаалло ки проектҳои бақувват бигем чизои мошни ки бигем муаррифӣ кина чхеле ки репи тоҷика тоқа тоҷико гӯш накунанд чхеле ки ма ота эминема гӯш мекунем хатя намефаҳмем неки кайф мекунем мехоҳем ки ҳамхали ба ҳамун уровень биброремш ба ҳамун стил ба ҳамун читка ва аксарияти ҳамин реперое ки бигем батл мекунанд ис мекунанд ҳамаш мактаби ман ва иншаалло ки айпешаямаш брат. Машаалло, машаалло. Муваффақият ба ту, ба миллати сарбаланди тоҷик, ба ҳама муваффақият таманно дорум ва гапи асосии ман тоҷикон ба пеш, Тоҷикистон ба пеш. Тоҷикистон ба пеш. Зинда бошӣ брат, зинда бошӣ. Алоқа даем ягон чӣ бонавис. Худоҳафиз.